Имомхусайн Умаров попал в Книгу рекордов Гиннесса. Имя 11-летнего таджикского подростка Имомхусайна Умарова внесено в Книгу рекордов Гиннесса. Об этом сообщил тренер по смешанным единоборствам Резвон Ашурмамадов на своем канале в YouTube. В этом же зале сертификат был вручен Имомхусайну. Имомхусайну Умарову сейчас 11 лет, а его имя упоминалось в СМИ, когда ему было 7 лет. На тот момент в СМИ сообщалось, что 11 тысяч отжиманий. Отец и дяди подростка утверждают, что насчитали у Имам Хусейна 13 тысяч отжиманий, и до сих пор ему не было равных. Резвон Ашурмамадов рассказывает, что Имам Хусайн в их присутствии за 4,5 часа без перерыва выполнил 5200 отжиманий. Имам Хусайн Умаров также с большим мастерством выполняет различные виды акробатических упражнений и в настоящее время тренируется в Красноярске. Напомним, что более 4 года назад СМИ писали и делали видеорепортажи об Имам Хусайне и его творчестве. Например, репортаж «Таджикское радио Свобода» и проект «Настоящее время» был один из самых популярных в сфере СМИ на этой темой. Эмом Ҳусейн Умарови 7-сола дар 4 соли тамрини зӯри бозу ва бадан тавони иҷрои 11 000 маротиба болофишорӣ ва ё отжиманиро ба даст овард. Мураббӣ ва падараш Раҷабалӣ Умаров талош дорад ин ҳунари фавқулодаи зӯри бозуи фарзандашро дар китоби рекордҳои Гиннес сабт ва ба ин тартиб роҳи ӯро дар варзиши бузург боз кунад. Эмом Ҳусейн, ин варзишкори ҳанӯз кӯдак, 11 000 бор болофишорӣ ва ё отжиманиро дар тӯли 6 соату 20 дақиқа бидуни танаффус анҷом додааст. Се ё чор маротиб 11 000 задагӣ. Ман шишта дар пешаш дафтару ручка ҳисоб кардам. Ба иддаои падари ин варзишгари хурдсол, ҳанӯз касе мисли писари ӯ ба ин теъдод болофишорӣ накардааст. Ҳамсояҳо низ истеъдоди фавқулодаи болофишории Эмом Ҳусейнро низ таъид мекунанд. Дар шоҳидии ман ами Эмом Ҳусайн 8000 зиёдтар дар 4 соату 20 дақиқа ҳамун отжимание карданд. Ман шоҳид ҳастам. Падари Эмом Ҳусейн дар ин бора маълумоти зиёд ҷамъ овардааст ва мегӯяд, танҳо як варзишгари ҷопонӣ соли 1980 бо иҷрои 10 000 болофишорӣ ва ё отжимание ба китоби рекордҳои Гиннес шомил шуда буд. Мо мехоҳем, ки ҳамин комитаи варзиш ё дигар комитаҳош дастгирӣ кунанд, ки ҳамин фарзанди ҳамин тоҷикистониё ба китоби рекорд Гиннес дохил шавад, роҳнамоӣ кунанд, ки чӣ кор кардан дар кор, ба куҷо муроҷиат кардан дар кор. Раҷабалӣ ба тавоноии писараш мутмаин аст. Дар зимн аз масъулини кумитаи варзиши кишвар кӯмак хоста, ба раиси шаҳр ҳам муроҷиат кардааст. Имом Ҳусейн реҷаи махсуси тамрин дорад ва рӯзи ӯ аз соати 5-и субҳ оғоз мешавад. Соатҳое ки бародари дугоник ва ҳамсолони дигараш дар хоби нозанд, ӯ ба давидан машғул мешавад. Падар бо мошин ва ӯ пешопеши мошин медавад. Охирин рекордаш чанд рӯз қабл дар давидан 14 километр дар тӯли 2 соат буд. Ман қатиятон кардам, я кард, ки метониста кам-кам, ба дигар наомад, накард, натонист. Ман кардан гирифтам ба 11 000 отжимание кардам. Шӯҳрати ҳунари фавқулодаи болофишории Эмом Ҳусейн дар атроф ва ҳатто манотиқи кишвар паҳн шудааст. Бархе аз сокинони кунҷков ба ҳузури Эмом Ҳусейн меоянд ва ҳатто барои мутмаин шудан ба ҳунари фавқулодааш шарту ҷоиза мегузоранд. Ҳами акам гуфт, ки бачаи ман 10 000 отжимание мезанам. Ба мо бовар накардем. Баъд якам гуфт, ки боваритон намеяв. Ма гуфтем, ки не. Баъд гуфт, ки ман калидҳои танген ма мемонам, шумо ягон чӣ монед. Ба мо гуфтем, намезана, хай Исус, танген мегирем, мегардем. Баъд мо телефонҳоро шав омадем бега. Ма телефон як Галакси буда, ай хидам, а бачаи дигар телефони дигар дур омадем. Хай, зад, ами 10 200-та зад. Хай, бачара гуфтем, ки заиса будагане. Хай, гуфтем, ки хита бефара накун, телефонҳоро гири. Айс ма гуфтам, аки рӯшанӣ кардам, мерам хонамон, ки телефона бой додем. Хай, дигар насрхона. Эмом Ҳусейни кӯчак бар ивази тамринҳои ҳамешагии вазнин ҳамроҳ бо падар чунин қавӣ шуда, дар болофишорӣ муваффақ гардидааст. Аммо модари Эмом Ҳусейн мегӯяд, баъзан тавони дидани чунин тамринҳои сахти фарзанди хурдашро надорад. Худаш мехоҳад. Ҳар як падар модар мебина, ки лаёқати фарзандаш ба чӣ вобастаҳай. Инам як истеъдоди худододиай. Агар и ҳамагӣ 7 сол дора, худаш ки нахоҳа, ҳеҷ вақт на падар, на модар и фарзандша маҷбур карда, ба як кор вобаста карда наметавона, хоҳарҷон. Чандин мураббии толорҳои варзишии Душанбе аз падари Эмомҳусейн хостанд, фарзандашонро зери тарбияи онҳо гузорад, аммо падари Эмомҳусейн дар хонавода ягона коргар аст ва ба заҳмати мусофиркашӣ бояд рӯзгори нӯҳ фарзанд ва ҳамсарашро пеш барад. Нафаре нест, ин варзишгари кӯчакро ба тамрин барад ва биёрад. Аз ин рӯ тамрини Эмомҳусейнро худи ӯ бар ӯҳда гирифта, субҳ то замони кор рафтан ҳамроҳ тамрин мекунанд. Барои тарбияи фарзанди варзишкораш кор дар Русияро 4 сол боз партофтааст ва умед дорад, ки рӯзе Эмомҳусейн варзишгари ҳирфаӣ ва қаҳрамон мешавад ва самари заҳматҳояш ҷуброн мегардад. Дорогие друзья, просим вас подписаться на наш канал и под нашим видеоматериалы оставьте свои лайки и комментарии. С вами была команда канала «Молодежь Таджикистана».